дуруд дӯстони азизи ман, иди саиди фитр ба якояки шумо муборак бошад. бигзори ин ид дар хонадони шумо файзу баракат, муҳаббат, ҳамдигарфаҳмӣ ва осудаҳои зиндагӣ орад. агар аз касе малол бошем, пеш аз ҳама аз бародари худ, аз модари худ, аз падари худ, аз рафиқи худ рӯзе ҳаст ки ҳамдигарро бубахшем. дарҳол занг зада яккамин маротиба шумо ҳаракат кунед ки табрик созед ӯро дарид, зеро ин хислати мардигарии шуморо ифшо мекунад. як замонае ҳаст ки ҳама рӯз хатогӣ дорем, ҳама рӯз нофаҳмогӣ дорем. ақаллан як рӯз ҳамчун барои худамон, ҳамчун инсон буданмо фаромӯш накарда, якдигарро наранҷонем, хафа накунем. ва он нафарҳое ки дур аз ватан ҳастед, худо ҳифзатон кунад. пеш аз ҳама мехоҳед ки бештар хушбахтию хушкомию хушнудӣ ҳамроҳи шумо бошад. ба он волидоне ки то ҳол зангашон назадаед, ба он рафиқу ба он додарону ба он дӯстоне ки як замон барои шумо дӯст будан, ҳоло дӯст нестанд, дарҳол занг зада ба ин табрик созед. ва дар охир низ дуо ҳам созед ки сулҳ, ободӣ, амонӣ дар хонадони якояки мо ва дар тоҷикистони азиз пойдор бошад. худо ҳифзатон кунад. иди саиди фитр муборак.